Эҳтимол меравад рӯзҳои наздик аҳолӣ бо нерӯи барқ 24 соат таъмин мешавад. Дар ин бора субҳи имрӯз санаи 3 декабр сардори хадамоти матбуоти ширкати барқи Тоҷик дар Ҷумҳурии Тоҷикистон Нозир Ёдгорӣ тариқи телефон хабар дод. Бино ба иттилоъи вай, бештари корҳои таъмирӣ дар сатҳи кишвар анҷом ёфтааст. Танҳо қисмати ками он боқӣ мондааст. Баъди пурра хотима ёфтани таъмиру тармим ва корҳои аз навсозӣ дар нерӯгоҳҳои хурду бузург ва хатҳои баландшиддати нерӯи барқ, интиқоли он шабона рӯзӣ хоҳад шуд. Ҳоло муҳлати ин амиқ муайян нашудааст. Ман фақат гуфта метавонам ки дар баъзе расонаҳо, дар баъзе ки масалан гуфтанд аз якум ё аз понздаҳам, ҳама ин ягон вақт ширкати барқи Тоҷик ин гапа нагуфтааст ва ҳоло мо мумкин то ҳафтаҳои наздик таъмир ба анҷом расад ва боз мо ба пурра додани барқ имконият пайдо кунем. Хомӯш шудани барқ дар Тоҷикистон ин маҳдудият нест. Танҳо корҳои таъмирию аз навсозӣ аст, мегӯянд аз барқи Тоҷик. Ҳамчунин хомӯш шудани барқ ин ба сари вақт ворид нашудани таҷҳизоти таъмирӣ вобаста карда мешавад. Барои сари вақт ворид нашудани таҷҳизотҳо бошад, пандемияи коронавирус имконият надодааст, чунки бештари кишварҳо сарҳади худро бино бар пешгирӣ аз бемории сироити COVID-19 маҳкам намуданд. Ин далели асосии хомӯш шудани барқ дар кишвар аст, мегӯянд мутахассисон ширкати барқи Тоҷик. Ба сабаби бемории COVID-19 мо дар вақташ ҳамаи қисмҳои эҳтиётӣ ва дастгоҳҳоро ки аслан ҳамаи онҳоро аз хориҷа мехарем ворид карда натавонистем ва баъзе онҳо то ҳанӯз ворид нашуданд. Бо он хотир ки дар фасли зимистон талабот ба барқ ба маротиб афзоиш меёбад ва барои он ки ин дастгоҳҳои мо ба ин шиддат тоб оранд, мо ва мо мутмаин бошем ки дар зимистон садамаҳои калон рух намедиҳанд ва барои ҳамин ин тадбирҳо амалӣ мешаванд. Ҳанӯз дар Тоҷикистон интиқоли барқ ба табиат вобастагии зич дорад, зеро захираи ягона барои интиқоли барқ танҳо обанбори норак мебошад, мегӯянд масъулини ширкати барқи Тоҷик. Аз ин рӯ корҳои таъмирӣ ва тармимӣ дар хатҳои бузурги барқиву обанборҳо ҷараён ёфта, нисбат ба соли гузашта кашол гардид. вале ин ҳолат ба ҷорӣ шудани меъёр ва ё худ лимит вобастагӣ надорад, танҳо пешгирии садамаҳои бузург дар таҷҳизоти барқӣ аст. ширкати барқи Тоҷик маҷбур шуд ки пасомарзи ҳамин таъмир ва ҳамин азнадорониҳо дар баъзе минтақаҳо барқро зина ба зина хомӯш кунад ва ман гумон мекунам ки муштариёни нерӯи барқ моро дуруст мефаҳманд. ин тадбир ба он хотир аст ки дар зимистон аҳолии мо ва мардуми мо, саноати миллии мо бебарқ намонанд, барое ки зимистон як давраи хеле мураккаб, давраи хеле мушкил аст ва ин тадбирҳои мо ба ҳамон хотир аст ки дар ҳамин давраи мушкил аҳолии мо бебарқ намонанд. як соат набудани барқ ногуворӣ дорад, ин мо мефаҳмем, вале ин ҳама аз ноилоҷист ва мо агар ҳамин корро накунем, дар зимистон душвориву азоби муштариёни мо зиёдтар мешавад. 3 сол мешавад ки дар Ҷумҳурии Тоҷикистон меъёри интиқоли барқ пурра бардошта шуда буд. Яъне санаи 14 январи соли 2017 маҳдудияти барқ дар кишвар пурра барҳам дода шудааст. Аммо шуруъ аз моҳи ноябри соли 2020 дар баъзе аз минтақаҳо барқ хомӯш гардид. Ширкати барқи Тоҷик онро ба таъмир вобаста мекунанд. Имрӯз бошад иттилоъ доданд ки рӯзҳои наздик дубора барқ интиқол ёфта, давоми 24 соат хонаро равшанӣ медиҳад. гузоршим афнушкур ва наимҷон аюбов барои барномаи итмом хабар.